Дӯстони азиз, ман ҳозирон мехостам он шахсе ки зиёда аз 10 китобҳои фалсафии мӯрчагонро навистанд, соҳибкоре ки зиёда аз 20 намуди тиҷоратшон ҳаст, соҳибкоре ки имрӯз дар 25 сол инҷониб ҳамчун бизнес-тренер барои мардум, барои рушди мардум, барои рушди соҳибкору кору фаъолият карда истоданд, профессори илмҳои иқтисодӣ, профессори илмҳои равоншиносӣ Саидмурод Давлатовро даъват менамоям. Бо кафкӯбии шумо. Рамазонда. Ассалому алайкум. Ҳамватанони азиз, ман хеле хурсандам омодагитон. Ина нигаред, чӣ хел зебо шудааст ин зал. Ин светашам гирон кунед, ин ба эконом накунед, инам хушрӯтар шавад. Ина ин тарафаша, ин тарафаша. Чӣ қадр зебо. Дида чӣ қадр зебо. Худо ба шукр. Хеле хуб. Хеле хуб, рӯз то рӯз ватанамо беҳтар шудааст. Рӯз то рӯз зиндагӣ осон шудааст. Раҳо соз шуда истода. Ҳозир ҳамин раҳ ба аз Исфара то вай омадам Хуҷанба, рами хел раҳи нақш шудааст, ки граница гузашта рост, раҳи ҳамвори, раҳи дурусти зебо, ки ҳазор бор шукр мешавад аста аста бо ният кардан дар кор. Ҳозир гуфтаги Рустамҷона, ҳамин гапи гуфтагишона фаҳмидето менеме. Ҳозира гапи гуфтагишона. Нигоҳ кунед, ҳаме чи ҳаёти одам ба ду бор пайдо мешавад. Аввал сари одам ба, баъд ҳаёти одам ба пайдо мешавад. Агар ки он кас некӣ мекунам гӯяд, аввал ҳавай каллаи шумо пайдо мешавад, баъд рафта шумо аввал мекунед. Дунё ба гашта бисёр ҷоҳая дида, хулоса мебинем, ки тамоми чизе ки ҳамин мони шумо мебинед, як вақте фикри инсон буд. Телефоне ки шумо доред, либосе ки шумо доред, мошиное ки мегардем, тамом ҳамин чи. Ҳама ҳамин як вақте як фикр буд. Ман на забони тоҷикӣ дуруст гуфтан метавонам, на забони русӣ. Не ки русӣ хати гап занам, ман ба осонтар. Шумо хафа намешавед? Розӣ мешумо? Хуҷанд ҳама медонад забони русия, шумо ман нақстатар медонед забони русия. Ҳамин дар интернет мана фақат тоҷико критикават мекунам, русия ёд намегирӣ гуфта. Бовар мекунед? Касе ки ҳам бинам ки нависааст, ки ту ҳамин русия ёд гир, мебинам тагаш ба тоҷика. Кадомот ҳамин чиза дидед? Инстаграм ба дидетон? Ягон бегуна ин гапа намезанад. Ягон мардуми бегуна кораш нест, ман русия гап мезанам, мегап намезанам, ва ё ба ин чи дар кор нест. Ва ё ба наоборот, ва ё фақат ҳаракат мекунад, ки мазмуни ҳамон гуфтагӣ ман нагираду кор фармон. Мазмуни гуфтагӣ ман ҳамин нигоҳ кунед. 20 000 инагирад, 10 000, 30 000 як рӯз ба агар ки ҳамон инстаграм ман дарод бинад, ё 15 000, дута тоҷик ё се тоҷик ҳамин гапа менависад. Ҳамин тоҷики русия ёд нагирифтед, як гуфта. Ман русия чӣ ба ёд намегирам? Чӣ ба? Ва ё намефаҳмад дер. Ҳамон одаме ки ҳамин гапа менависад, вай намефаҳмад ин чиза. Чӣ ба ман русия наомӯхта истодиам? Чӣ ба ки шунавандаҳои ман бисёртараш идеально русӣ хати гап намезанад. Қисми зиёди тоҷикҳо идеально русӣ хати гап задан наметод. Қисми зиёди узбакҳо гап задан наметод. Қисми зиёди қирғизу қазоқам гап задан наметод. Қисми зиёди даже ҳам тарафи Дагистану ман ин тарафи тамоми мардуми аудитории ман дигай. Авай бача худаша умнее ман мегираду мегӯ, мегӯяд, ки ҳамин ман ҳама ақлам намегирад, ки забони русия ёд гирам ранги авай. Тоҷикистон ба қисми зиёдаш русӣ гап мезанад, а идеально гап мезанад. Агар ки ман идеально гап занам забони русӣ, вай бечори бачаи омадагӣ, вай худаш мардикор аст, вай гумон мекунад, конечно, ту профессор, қа китоб навистӣ. Уже назари вай ба ким куҷо ба метобам ман, ранги Максим Горький. Ҳама хел не дур. Ана ба вақте ки вай дид, ки бо ту миллионер, вай бечора бача мегӯ, ки ман ҳамин кор мекунам, ки ба зур ҳамин аренда пули вайома метиҳам, ба зур ҳамин кунам, $50 хона роҳӣ кардан метавом ё наметавом. Вақте ки вай дид, ки бо ман идеально гап задам, вай психологически гумон мекунад, ки ман наметавом корҳои ту кардагиам. Фаҳмидане? Вақте ки вай мебинад, ки ман руси нағз гап задан наметавом, чап чулуб гап зада истодиам, ман фикри ина намекунам даже. Вай чӣ хулоса мебиёд? Агар ҳамин одам кардааст, манам кардан метавом. Майлаш мана критиковать кунам, майлаш мана гум ки ай Давлатов номух. Некис барои ман важный шунавандаи ман, барои ман важный хонандаи ман аст, ки вай китоб мана хонда, ҳаёташ дига шавад. Вай мана дарси мана гӯш карда, як дигаргунӣ ҳаёташ ба биёрад. Ин заруртар барои ман. Майлаш мана критиковать мекунам, намекунам, ман дига кам намешавам ин чи. Барои ин инам як чизи профессиональный ход ай. Ина як профессиональный маркетинговый ход. Меня отличает именно мой акцент и моя система. Ако маркетологи ман, профессиональный маркетологи ман ба кор мекунам, компанияи ман ба холдинги ман. Теперь я ставил перед ними задачу, я сказал: теперь я буду учить русский язык, потому что у меня другая аудитория появляется в России. Абсолютно другая категория людей. И было бы лучше, чтобы я мог теперь грамотно говорить на русском. И они мне говорят: Давлат, вы что, столько сделаны труды начать вычеркнуть? Я сказал: нет. Мы должны понять теперь. У нас другая аудитория в России. Русскоязычные, которые ко мне ходят, знаете, какая категория людей ко мне ходят? Это те люди, которые имеют духовный интеллект. Это те люди, поэтому больше всего ко мне ходят Москва, Сибирь, Санкт-Петербург. Вот этих территориях, когда побываю, Сибирь места не найдете. Вот в таком зале, если пойду в России, вы не найдете места. Казань и так далее. Почему? Потому что ко мне приходит та аудитория, которая им не обязательно мой русский язык. Им нужно смысл того, что я говорю. Они хотят получать пользу. Они на это больше акцентируют, нежели на чего-то другое. Потому что вот это мой акцент, и это для них не самое главное, не самое важное. А есть те, которые вот такие, да, они ко мне не ходят. Потому что они нас, знаете, они, кто нас читает? Люди пятого сорта. Они читают нас ниже себя. Это правда. Мои книги издают 3 крупных издателя России. Я написал более сотни раз письмо, я звонил в разные издательства. В протяжении 10 лет. Никто не брал мои книги выпустить. Они сказали: ну это такие похожие книги у нас есть, авторов у нас много, вы не зарубежные известные авторы. Так я говорю: подождите, вам надо просто поставить мою книгу на полку и увидите это. Они сказали: нет. А теперь они за мной бегают. Вчера мой главный редактор, самый крупный издательство «Эксмо», написал мне. Вот, я даже кручу чуть-чуть, чтобы вы послушали. И она мне пишет. Я аудио включу, чтобы вы послушали даже. Она мне говорит: я очень сильно... Новую книжку. Вот прям жду, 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 очень сильно. И еще у меня вопрос. Может быть, нам под эту книжечку провести еще пару... Вы понимаете? Жду, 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 жду. Чтобы вам звонила самый крупный издатель России, звонила вам, говорит: пожалуйста, жду, жду и не дождусь. Это, знаете, до них достучиться не можете. Чтобы до них добраться даже хотя бы до кабинета, я потратил 10 лет. Это правда. 10 лет потратил, чтобы до них добраться. Не признают. А почему? Потому что у меня фамилия не Джейк, не какой-то такой, а Саидмурод Давлатов. Понимаете? Не Иванов, а не кто-то другой. Потому что они читают, что о чем могу написать какой-то таджик. Есть такой некий, знаете, что формировалось за пределы Таджикистана. Возможно, вы внутри живете, это не заметите. За пределы Таджикистана формировалось некий образ. Некий образ, что якобы наш народ, кроме черной работники, больше ничего не умеет делать и не способен. Понимаете? И это меня ранит сердцу каждый раз. Это действительно меня ранит сердцу каждый раз, когда с этим сталкиваешься. Но если вы не умеете говорить на японском, это не означает, что вы глупый человек. Так? Это же не означает, что вы ничего не понимаете. У вас есть по-своему. Вряд ли Конфуций разговаривал на русском. Вряд ли Эйнштейн разговаривал на русском. Согласны? Вряд ли. Поэтому это очень важно понимать. Ну, мой разговор сегодня о другом, просто пару слов я вам рассказывал. Вот. Вы не против, если буду своим ломаным русским языком разговаривать? Не против? Нормально? Спасибо вам.